Хеле буд мешад дӯсто бо шумо ҳамсӯҳбат шудагӣ набудам. Рост гап эфир танҳо ҳолпурсӣ аз ҳоли шумо муҳтарам подписчико ки ҳар бор навори моро тамошо мекунед, танҳо ба хотири ҳолпурсии шумо аст. Зиндаву саломат бошед дар ҷое ки набошед дӯстони азизи мо. Худо ҳамтона нигаҳдор бошад. Касе ки моро дар куҷое тамошо мекунад, ҳатман нависед ки дар куҷо моро тамошо кардед, дӯстони азиз. بچه ما بودن دولت دولت کار کرده؟ آره تاشو من کار کردم باشم روزو هر دوش 4 سامانی ارزانه؟ خیلی حاجی نمیدونم بالا باید گفته استاد 10,000 هزار نشه من نمی تحریک بزرگم کاری وزن داد رسیدی نگوش کاری باید باشه من حال ملاکی عبدالله ملاورزق دیگه از نام فکر والله سلام علیکم آقای زمیر شکرزاد، زنده باشید، شام شما هم بخیر باشد. گفتن زنده و سلامت باشید آقای زمیر شکرزاد. موندای کارا سلامتون خوبه؟ بچه‌ها خیر اون همسفر شدن. بچه‌هایی که ما رو میشناسن حتما گفته کنید که از اون ما سلام شما میگیم. همه تو کار داری باید بیچاره بگم کارو هم خسرابек یارو السلام علیکم. و علیکم سلام آقای یارو خسرابек. فریدون سلام علیکم. معروفجان قاسم سلام. یکم لایک. زنده باشید آقای معروفجان قاسمов. امیر خسرو مختارов عید قربان برایتان پیش پیش مبارک میگم. محمد خوجا رحمت به شما نیست. پیش پیش عید قربان مبارک شود دوست عزیز ما. دوست عزیز ما آقای امیر خسرو مختارов. سوخت اعلام گفت که اکو خوب تو برده. رحمت دوستان نه خوب نیستم، پروسه هوشم در گوشه بندم. میخوام چیزی از گوشه پیشرفت کنم برای خاطر با یک دست همون چیزا کوفته دادم هم تلفن. زمیر شکرزاد با پسر خالم سلام رسانه. آه پسر خالم سخت سلام تو دارم. الله چی حال دارید آقای زمیر؟ مولدین همونش خوبه؟ کار زده گشته تا کجا باشده؟ اکه امیر خسرو شما شده در کجا هی؟ روسیه؟ Зинда бошед. Мирҷамол Қурбонов, зинда бошед акои Мирҷамол. Ба фикрам шумо Миркамол ҳастед. Мирҷамол Қурбонов. Салом алейкум бародар тинҷен, коро хубанд дӯстам, бозори мол гов меред, говои маҳаллӣ хасирам ба навор гиред ако. Қасира маҳалли қасир гам нест дӯстон. Насиб Улуғбек Салимов, салом ҳамсиф тинҷет хубед, худоро шукр. Мо рости гап камнамо шудем, қа вай намекунем эфир чиба, чунки он хел гапи нав нест, аслан гап нест, просто як ҳолпурсӣ. Зинда бошед. Амирхусрав Мухтор, миннат дорем аз шумо барои наворҳоятон, Аллоҳ баракат диҳад дар умратон, омин омин. Ҳазрат Мирон Асланбей, Аҳрорхуҷаро гӯяд як кампир дар 16 сектор суроғаш кард. Мирон мегӯяд ки Аҳрорхуҷа дар 15-16 сектор як кампир суроғ кард. Чиба бо сообщение шуд намешавад. Я бабуля суроғшун гуфта, короче. Салом шу гуфта. Дӯстони азизи мо, ҳамин канал росията аввали кабудак буромдига мабодо як дастгирӣ кунед ҳамин канала, майли тамошошам накунед, ба фикрам барои ҳама қадаркорӣ нест, аммо мехоҳам ҳамин канал подписаться кунед ва аудиторияш васеътар шавад дӯстон. Сатторов Салоҳиддин Сан Санович мешиносад Аҳрора. Сан Санович, пушти мамнун. Салом алейкум, нағз тиҷе. Саломатиё нағзан. Ҳами бачаҳо нағз. Коро бирасен худо ха. Кушои шикор тутя. Паноҳ ту ба Худо. Ваҳдат ТВ. Номаш вазмин ку. Ваҳдат ТВ. Тинҷе, саломатон хуба? Чӣ ҳол доре? Шафтолар дидеш хел ба зеба ва чанд сум шафтол? Шафтол чанд сум? Шафтол 15 сум, 10 сум. 15 сум, 10 сум. Ин телефон бо безеб донек. А чё-то нафаҳмидам ки чӣ чати ман қам вай шуда истода. Зинда бошед дӯсто, 40 нафара моро нигоҳ доред. Комментария нависед дӯсто, бигзор як нуқта нуқта кашед, мо ҳам нуқта мехонем, чунки гап нест. Шаҳром Зарифов, гелос чанд пул? Гелос 17 20 17 сум аст, 20 тамай дӯсто. О, нархҳо ду баробар мешавад. Зарби ду гуфтан гиред, я? Миронҷон, зарби ду мегӯяд, рай каран гиред. Парол ду сложный гуфт. Рости ҳамин саҳар як-ду як-се клиент бурда будам. Тарафи шаҳр Россия мебарафтам. Якташ бурафтааст, дуташ гаштааст дӯсто. Дутара гардондиам. Причинашон телефон, намедонам телефон чӣ бошад. Касоне ки меред ба самтои Россия ҳатман телефонҳоро тоза кунед ё ин ки вообще телефони нав гиред, чтобы ҳамин чиз барои шумо вай нашавад, причина нашавад барои депорт шудани шумо дӯсто. Рӯзган ҳамин бародар ки аз тарафи дасти чапам ҳамин сар бурдамшон боза дар инҷа худи Сургут рафтан. Не кило шуд, бо чӣ хел банка марам ту? Кило гуфтодем. Миршо Воҳидов, иди Қурбон муборак. Ба шумо низ муборак бошад иди Қурбон, дӯстон. Босс, ба пеш у меня не был телефон, меня не пускали. Рости гап насиб. Ака ҳар чиза причина мекардианда ино. Рости гап беҳтараш ҳамин вақто худдорӣ карданд. Баъзеҳо рафтан виддорорам гардондааст. Маълум не ки чӣ сабаб шуда бошад ки хеле гап дорад. Бос ба пеш. Баксиёр, салом алейкум. Созен хубен ака? Худоро шукр акаи Баксиёр. Александр Краснов, салом алейкум. Ва алейкум салом. خبردار نماز 110 خبردار لازم میگم من خبردار نیستم والله نه نه من خبردار با شرطم قرمز نیومد. من خود دیدم که همه خیلی موبایلش برام ایناش گشتن. Диёро арзонӣ ҳа, худо хоҳад иншоалло арзонӣ амарам ту. Чӣ бане? Ҳама чи арзон. Пул бошад агар Туйхон Мачинский район вперёд, перевод. Раҳмат. Зуҳур таксиста салом гӯед. Кам нест аку тахмин ҳамин хеш таборед акои зуҳур қатъӣ. Дӯсто, вақти мевау тарбузу харбуз шудига касоне ки тӯли чандин солҳо боз наомада дӯсто биёед. Ман ҳамҷа тарбуза килош 3 сомону 70 дирам дӯсто. Наимҷон Ашуров, салом алейкум. Ва алейкум салом. Акои Наимҷон Ашуров тинҷед? Рости гап Ба ҳама салом, Миршо Воҳидов. Ба шумо низ саломи оташин, дӯстам, акои Миршо. Меҳруш, салом, чӣ хел шумо? Нағз, раҳмат, дӯстам. Ҳамҷа дӯсто, касоне ки ҳами оя мебинед, ҳами ссилкае ки ҳамун навор гузоштагӣ ҳастам, дӯсто, агар ҳам ссилкаро бинед, агар шумо душворӣ набошад, якта лайк, якта лайк кунед, подписаться кунед, дӯсто. Ҳамин ссилкае ки ҳозир мегузорам ку, ҳамун ссилкаро агар ба шумо душворӣ нафарояд, дастгирӣ кунед, ҳамун канал пешрафт кунад, дӯстон. Дӯсто, ба қарибӣ як канали молбозор мешавад дар ҳамин ватани азизамон Масчо, ки онҳоро аллакай чӣ мегӯ, ҳамин чиз ба ҳамин чи ба аллакай шавқманд шуда истоданд. Ин кор кашидан кори нолозим. Аз мо дархост карданд, ки ҳамун як канал мекушоем, ҳамин дастгирӣ кунед. Иншоалло умедвор ҳастам, ки ҳамун канал агар вақте ки мекушоемаш, шумо дастгирӣ мекунед, ки зудтар иру дигар чизош кушода шавад, то ин ки он мардакам як роҳи зиндагиша ёбад, ки имрӯзҳо гӯем ҳамин бозорҳо аллакай онлайнӣ шуда истоданд, ки ҳамин мардуми гобизнеси моро мардуми вай шавад. Чӣ мегӯ? Онлайн бозор шавад. Чиз гуфте, чиз ки дӯстам гуфте. То чӣ? Ба худо ман وقت بعد 2 سال شده در عصر 21 بستم ندار بود همین نامه را یا نامه رسی نبودم نه پروش همین بود من اینترس نیست همین اینو بستم چخیر نه 2 سال شد من سرطان نرفتم نه شش دیگه تا بیزدو خدا یا باختری بوده بچه باختری Александр Краснов не, полёкаш вайрон шудагӣ неста. Шудем бача. Пулюра давай на. Полёкаш нормально шуда, давай. Ҳарчи доруҳо зада беҳтар кардагӣ аст. Наимҷон Ашуров ба акои Аҳрорхӯҷа салом. Наимҷон Ашуров. Ин Наимҷон худо не? Ин кисам Ашуров ан ку? Ошне бобо. Ҳена Раҷаб фану, ҳа? Наимҷон. Алима Раҷаб фа. Раҷаб фа. Зафар Маҳмад Давлатов, салом алейкум, иштиҳои субҳ. Раҳмат ако. Фаҳми Аҳрорхӯҷа ҳар бор мебиём хел мазахӯрак кардам одима як майдами чизаи бамаза фақат пешниҳод кардам, меран ки як даҳантон тар кунед, як даҳанто ҷунбидӣ сад гуфта нерам гӯям ки маҷбурӣ оварсодиан чо кунем ку баъд когда мегӯм ку дают бери, когда дают бери. Не мунед мунед акои Зафар Маҳмад, тинҷа шумо? Саломтон хуб аст? Пас я беодобӣ ая хака афорси муносиб истифода бурдем, мо хурсодем, чунки бо шумо ҳамсӯҳбат шудем, лекин даҳанмо ҷунбисода. Фахруддин Фахруддинов. Маша и медведь кору бор фақат хӯрдан. Ман намерам то случайно чучук шуд. Фахруддин Фахруддин, салому алейкум. Шумо наз аз номи бачаи Казан. Зинда бошед казаниё. Фақат худатон эҳтиёт кунед дар шаҳрҳои ғарибӣ, дӯсто. Илем дар пои ғарибо на хор халад, на патинкшон нам кашад. Ҳарди по нашаванд. Аллоҳ баракатшон киёд, гуфтам барои аҳлулхуза. Саид, салом ба мардуми сомониён. Зинда бошед, Саидако. Шериф, брат, приятный аппетит и еще удачи вам. Привет из Каракалпакстана. Салом алейкум, Каракалпакстан вперед. Алға. Комил Набиев, салом алейкум. Хубет, худо бошук, дӯсти азиз. Алҳамдулиллоҳ. Зинда боше, Шериф. Э вой Дилшод, ҳисоби Россия омадед ё ки ҳисоб худатон? Ки вай кард? Пули тоҷикоро? Бо қазортон накард ки? Хоб бир телефонам била. Аҷаб причиноя. Я бача мегӯ гуфта ки телефон чо ресонка дошта, ҳама хонхе кард ки даст буд кори телефон ту дошт намонда, гуфт се када буда. Ҳашт телефон надорад. Ва алейкум салом, оғои Комил Набиев. Инҷа куҷо бошад гуфтед? Инҷа ноҳияи Мастчоя, дӯстам. Пепси Миор, салом аз Нижневартовск. Зинда бошед, хешои Нижневартовск. Бисёртар мардуми минтақаи дуюми участка аст дар Нижневартовск. Мардуми Обурдону колхози Фирдавсию ҳаматон худо нигаҳ дорад. Керги Давидов, Сергей Давидов, мебахшед. Салом алейкум, а номи Фирдавс дар Перм. Э Фирдавсако, худо шуморо нигаҳ дорад. Илем ҳарчи зудтар ба ватан боз гардед. Назди падару модар солиму ғоним. Маҳмудова Ануша салом гуфтанд. Намедонам кас хоҳар бошад ё ин ки кадоме дар зери мустаори Маҳмудова Ануша аст. Анвар, салом аз Сургут. Зинда бошад мардуми Сургут. Имрӯз мана Ҳоҷи Дилшод ҳамин саҳар рафтанд худи Сургут, аз Сургут гаштанд омаданд. Насиб накард аз обу хоки ҳамун Сургут гашта омаданд. Акои Дилшод, аз зиқ нашавед. Як дари баста бо 100 дари кушода. Ризқи шумо фақат дар Россия кам нашуда. Баракӣ овед. Бараки ояд Арухуҷа, ки шумо хел бо ғамбардоришон мекунед, дилбардоришон мекунед. Ҷон Ашуров, акои Арухуҷа аз каналча он тараф ба фаромӯш кардиям. Ҳамида Наимҷон Ашуров гуфтиям, ки акои Арухуҷа аз каналча он тараф фаромӯш кардиям. Ҳамин ка ҳаме зарафшун мешиносам, бовар не. Ҳамун мусбада пешам рафтам, чӣ фаромӯш кардиям? Марат Скрипник, салом. Марат, салом. Шериф, от души, бро, привет, передай от меня вашего друга Алга, Каракалпакстан. Габьёк, ака. Охотникам привет передает. Не, кто-то зангре. Арухуҷа. Шериф гуфтиги одам аз Қарақалпоқистон шуморо салом гуфтодям. Ҳо, и вам также, и вам не хварат. Дар то худо. Дарси намонде, ма бараки оведе. Воҳ бача. Барбара арзун накардан. Чиза? Ҳамин бозор барра фурӯхтад ва Анвар гуфтиян, ки барбара арзун накардан. Бачфри агар но? Ҳомидов, салом алайкум дӯстам Ҳоҷи Дилшода салом гӯед. Ҳомидов салом ту гуфтам. Ҳомидовҳо худо ба шукр ҳаед. Илоҳим давлатотон худо зиёда кунад. Дар рӯи ҳамин олам чошидагиед ҳомидовҳо. Тарбуз чанд сум шуд? Килош 3 сомону 70 дирам. 3 сомону 50 дирам, 4 сомон. Нигматулло Мирзоев, салом айноми бачаи Фархор. Бараки ёбед мардуми Фархори шарифе. Ҳоҷӣ тасбчун баланд оба зисодиян. О. Ҳозир расидан, худ дикам сар гусел шукарем Сургут. Рафтан Сургут расидан, бо обратно гаштам, нам телефонҳорошон проверкара чи проблема дошта. Ҳисоб телефон гардонаш. Зиккон, салом алейкум, салом. Миршо Воҳидов, бачаҳо аз Уренгои хона ба сафар кардан имрӯз дуо гӯед. Аставдиуллоҳа динакум ва аманатикум ва хаватима аъмаликум. Худованд сафаратонро бехатар кунад. Ҳарчи зудтар солиму ғоним шуморо ба назди зану фарзанду падару модар бозгардонад. Ба ин ватани тинҷу ороми азизи мо шуморо мушарраф кардан омаданам. Тимур, Тимур, салом алейкум. Ҳасанов, туйхондар Ҳасанов, туйхондар, шом ба хайр. Бародо дар куҷоӣ? Бародар дар куҷоӣ? Дар ноҳияи Масчо ҳастам, дӯсти азизам. Масчои кӯҳӣ не, Масчои нав. Гражданин Мира, салом алейкум. Алейкум Екатеринбург, ҷои кор дар кор шавад дар маркетплейс Озон гап занед. Чизеро шумо гражданин Мира реклама карсодед, а? Гражданин Мира гуфтиянд, ки салом алейкум. Ва алейкум салом. Екатеринбург, бачаҳое ки дар Екатеринбург ҳастед, ҷои кор Дар кор шавад, дар маркетплейси Озон гап занед, гуфтям. Андрей Андрухар, ассалому алейкум, назитини ако камнамо шед. О, ростига ҳамин хушам гирифтига дар ҳамин эфир. Гап нест охир. Зуҳур Чокарзода. Зуҳур мурамшун. Пеш вақт ба Жигули ба баклашӣ мегаштам, ҳол ба трос мегардам. Чунки Жигулиро фурӯхтан Нексия гирифтам. Фархор ба пеш, зинда бошед, зикон. Андрей Андрухаров, чӯ ба эфира кам менед? Рости гап дилгир шудгам. Ҳамин чи охи Ютуб пул наметиҳад ҷанивара. Хушумам гирифта. Миршо Воҳидов. Аз номи ман салом мулло Аҳрора салом гӯед. Аз номи ман Асомаддинов Саид. Саид ҳамсинф, саломат бош, кам нашавӣ. Ҳасанов Туйхонназар дар гӯшаи масҷид якум ча дуюм сеюм часки як колхоз Сомониён. Шодизода Шоҳрӯзи бой. Раҳмат. Лайк лайк одам хел намемонад дӯсто. Лайк аз чат мебурояд, лайка мемонад, дубора чат даромада ягон чи менависад. Хел лайк не. КМК 98 дар мачо чӣ гапа? Тинҷа, худо шукр. Вақти обу обдорию деҳқонӣ. Ҳасанов Туйхонназар, Ҳасанов Фирдавса мешиносед? Фирдавсо бисёр амарамтун. Шумо примерно ориентировка кардамтун. Агар часки яки Сомониён бошад, шояд шиносам. Зарафшон Ҳоҷа Амиров ман намешиносам. Ҷаҳонгир Эрматов. Намедонам чӣ мақсад доштед. Хай, ябу удалить менам. Агар Эрматов ягон гапи хатои дига занед, заблокировать мекунам. Саид Ислом Соқиев, лайка мон. Андрей Андрухаров, чӣ дашном менед, бародар? Шумо Андрей Андрухар, раҳмат ки поддержка мекунеду. Монед, чизе мегӯд, навистан гирад, дилаши хунук мекунад, ман заблокировать аш мекунам. Дигар наменависад ама. Ило ба аккаунти нав. Худоам хеле маърифати паст дорем дия. Фақат намедонем чӣ гӯем, чӣ нависем, баъд ё ягон хел гапи хунук менависем, ҳамун одамам ба хушаш мегирад ки ҳамин хел чӣ кунад, чӣ мегӯяд, эфир кунад. Ба Музаффар Пиров салом. Ҳафизови Вайнира мешиносӣ? Ҳафизови Вайнира мешиносӣ? Кия Ҳафизови Вайни? Дахто нест, а Ҳафизи Вайни? Не, намешиносам ако. О, Ҳафизфо Куйбешиён неки рост. Муҳибулло С, салом алейкум, аҳлхуҷир, гӯяд дамгирӣ намебиён? Муҳибулло. Не, ҳамаи фром аст. Ман худам мефурам бешурам. Ҳасанов Туйхонназар, ҳозир дар куҷоед? Ҳозир дар Сомониён. Саид Ислом Соқиев, биё мон ака, нахоҳ намешиносен. Телефони мана лайк Мебило. Намедро. О ман ту расм омад ман дамгир мерам ман Ҷаҳонгир Эрматов узр ако мебахшид. Гуфтам ку ман одами вазминам, ҳеҷ гам не. Просто баъзан ба назарам ман гуфтам хато навистаги чизера. Саидислом Соқиев, Муҳибулло С. Бели ноч кор кунед. Саидислом Соқиев С. Ҳаят Найсен Сен Ойсен Филер. Рости гап ан нафаҳмидам чиз нависед. Исхайт Найсе Сен Ойсен Филер. Саидислом Соқиев. Рост мегӯед, ако аҳамият натед инора. Сулҳиддин Низомов, э дӯсти азизи мо Сулҳиддин. Лем гуҷае ки меред сулҳу суботу оромиш дар ҳамонҷо гулгулшукуфон бошад. Сулҳиддин миру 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 мир. Ми за мир. Яъне ки мо против война. Лем ҳамеша дар тамоми дунё сулҳу суботу оромиш бошад. Саидислом Соқиев, шумо дар куҷо ҳаед? Дар даруни дукон. Як дукон ҳам дукон шитам ҷои салқинӣ ба таги кондитсионер. Ако Муҳаммад салом аз номи бачаҳои Екатеринбург салом. Зинда бошанд мардуми Екатеринбург ва инчунин шумо. Саидахтам Мухторов, оводани роҳ сар кардан ё не сомониён? Ба назарам маълум нест ако. Ин чиз вообще маълум нест. Мансур Раҳматович, намедонам киро дар назар доред. Агар мақсади бад дошта бошед, бигзор ҳамин сухан дар худатон бошад. Ин якумаш удалид. Минбаъда ягон гапи хато нависед, ҳатман заблокировать мекунам шуморо. Сулҳиддин Муҳаммадҷон, роҳҳои Тӯтихоларо асфалт кардан ё не? Ҳамин савол ҷудо бисёр мебиёд. Немарам ту. Як. А. Арахуҷа берун бурун. Салом ака Исоқиев. Лайк шумо ва раҳмат. Сулҳиддин раҳмат, саломат бошед ҳамсинф. Сергей Владимирович, салом алейкум ин хуҷа. Куҷо рафтам? Бурафтам он кас. Оҳ, акои бухоршои худам зинда бошед. ҳоҷи бухоршо, чӣ ҳол доре шумо? О коро худо боше. Иди қурбон чандумон мешавад дӯстон? Рӯз якшанбе дия, ҳамин якшанбе. Абдулло, тарбузу харбуз ин сол қимат мешавад ё арзон ба фикри шумо? Ба назари ман шояд арзон шавад, чунки хусусан дар ҳамин минтақаҳои худ мо гӯем Масчова хело аз тарбуз ва харбузҳо шудагӣ аст. Дӯсто, ҳамин ранги зарде ки ҳаст, то есть ранги кабуд, канал аз худам аст, аз они худам аст. Агар барои шумо машаққат набошад дӯсто, ҳамон ҷиҳате подписаться кунед, то ин ки ҳамин канали ман каме ҳам бошад пешрафт кунаду. Аслан ба гумонам шумо аксар ӯ канал ба шумо даркор нест, аммо мехоҳам ки Агарчи тамошо ҳам накунед, подписаться кунед, то ин ки ҳамун канали ман як пешрафт кунад, ягон хел эфир дошта бошад, кушода кунад дӯсто. Абдуллоев Хиямо, Ислом Соқиев, Бахту Бухоршуд Давлатов, шукрона, зинда бошед. Сергей Владимирович, боду ҳавои ватан чӣ хел, акои хуҷа зур. Ҷудо таспун, ҳамин рӯзо ҳамин хел метаспад, ки рост гап даҳан қоқ мешавад беёбӣ. Андрей Андрухара, о дӯстам, рӯзи намози ҷумъа як дуо кунед дар номи ғарибои Уренгой, иншоалло. Молбозори Масчо, салому алайкум, зинда бошед. Касоне ки дар канали Молбозори Масчо хушки бошад, агар подписаться кардагӣ набошед, обуна набошед, ҳатман обуна шавед. Маншин дар зери анамин канали Молбозори Масчо навистага аст бо ранги кабуд. Ҳамин канал як дастгирӣ кунед дӯсто. Ғарибо тарси малисо туалет бо патент мерен бечора. Рост гап ба ҳамин мусофирам қин шудага. Проблемаи Россия ҳама дар сари ҳамин мардуми худмо. Худованд ҳамеша нигаҳдор бошад. Екатеринбург Масчо, салом ба мардуми Екатеринбург, зинда бошед. Алибек, ба мардуми Сомониёни шариф, зинда бошед. Екатеринбург, салом, добро. Сергей Владимирович, шах шуден. Рост гап хато гужаи даромада шах шуд. Рост гап ҳар хуҷа. Паноҳи Худо. Тренировка мекунед? Спортзал бирафтодед, на? Машқ. Аз дӯсто, ба назарам бо худоҳофизӣ мекунам, дя, ба назарам. Қиёмуддин Ҷумаев, салом, ферма, зинда бошед. Ҳамун ҳоҷибоборо ба назарам ҳисоби шумо знаменит шудам. Ҳамун ҳоҷибоборо шумо партофтига дар Одноклассник ба ҳамин ҳама ҷо пур шуд. Рост гап дуконшонро маҳкам мекунам, ҳавай ба морам ки хона мерем. Қиёмуддин ҳамин хел гуфтанд, боботон знаменит кардед, кудум сайте медонед, бобои мачоӣ гап дасодя, доллар хатӣ. Ғариббача, салом алайкум. Андрей Андрухар, Уренгой вазъияташ безеб. Худованд муҳоҷире ки дар Уренгой ҳастанд, Худованд ҳамашонро нигаҳ дорад. Чашми ин милисора, милисои ҳамон Россияро кур кунад, ин ки ҳамин бечора ғариборо ғам натиҳанд. Мо дорем дуогӯ ки бекор бекор ҳамаи ғариборо ғам натиҳанд. Мардум зиндагӣ кунад. Мардуми мо мардуми коргар аст. Кор занада пул карда омада зани фарзандаш хӯронад, хона пӯшад, мошин гирад, як пешрафт кунад. Гулмурод, салом алейкум. Гоша, Якутия, зинда бошӣ, якутский Гоша. Он кас спонсор канали мо буда аз соли 2023. Ҳозир аз соли 2024 ин киса минус кардаги ҳастем, чунки дастгирӣ нишистода. Гоша аз Якутия. Андрей Андрухара, раҳмат ако, зинда бошед. Диловар Баҳриддинов, Ид муборак. Happy Қурбон Байрам. Як ҷаҳон ташаккур, миннатдорем. Зинда бошед, акои Андурхара Андрей. Дуогӯи шумо ҳастем, дӯстам, ки Худо шуморо дар ҳифзу амонаш гирад. Ғариббача дуогӯ бошед, ҳамаш хуб мешавад иншоаллоҳ. Вале илем ҳарчи зудтар хуб шавад, дӯсти азизи мо. Гулмурод. Миннатдорем барои лайкҳо. Аслан лайк хел намезанад одам. Лайка медорад, аз чат мебурояд, баъд лайк зада бо дубора чат медарояд, дӯстон. Худо нигаҳтон дорад. Хушам Ниёзов Трачандри. Трачандри. О. Бо чӣ забон шуда бошад? Трачандри. Акоҳои муҳтарам, подписчикҳо, ҳаматон Худо нигаҳ дорад, зинда бошед. Ман бо шумо худоҳофизӣ мекунам, чунки рости гап дин саҳар барвақт, шаб аз саҳро соат 12 фуромадам, то хоб рафтам, то соати 4 3:30 хеста рост Хуҷанд рафтем аэропорт. Гуфтам Дилшоду Мавлону Насим ҳамсояро аэропорт бурдагӣ будам. Бечоро якташ гузашта, дуташи гардонда. Худ дикам Россия. Хобтон бурдааст. Бале дӯстам, хобам бурсодам. Хоб хуш хуш шумо дӯстам. Ба шумо низ хоби хуш хоҳон ҳастам, дӯстони азизи мо. Боқӣ сарбаланду хонаводаш. Ҳатман касоне ки дар ҳамон канале ки ман пешниҳод кардам, дӯсто, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, дӯсто, то ин ки он канали морам пешрафт кунад. Шояд айнаш не, авваяш не, ягонташ пул кор кунем. Зинда бошед, дуотон Худованд қабул гардонад. Спокойной ночи, ғариббача. Майли, хайр, дӯсто.